салом дӯстон, имрӯз мехоҳам дар бораи аз кӣ вобаста будани писар ё духтар таваллуд шудан ба шумо маълумот диҳам. Якум, агар ҳама тарафа нигоҳ кунемам, ҳамааш аз худованди бузург вобаста аст, ки шумо писар таваллуд мекунед ва ё духтар. Вале агар аз нигоҳи тиб гирем, инро чунин тарс фаҳмондан мумкин аст. Тухмҳуҷайраи зан аз 2X хромосома иборат мебошад. Сперматозоид аз мард аз 1X ва 1Y хромосома иборат мебошад. ҳангоми бордоршавӣ, агар аз сперматозоиди мард X хромосома бо X хромосомаи зан якҷо шавад, яъне 2X, духтар таваллуд мешавад. Агар ҳангоми бордоршавӣ Y хромосомаи мард бо X хромосомаи зан якҷо шавад, писар таваллуд мешавад. аз ин ҷо бармеояд, ки зан ягон хел таъсир кардан наметавонад барои писар ё духтар таваллуд кардан. Мард низ ягон хел таъсири худро расонида наметавонад. ҳамааш аз сперматозоиди шумо вобаста аст. агар дар вақти бордор шудан Y хромосомаи шумо фаъолтар бошад ё ин ки чақонтар бошад, албатта писар таваллуд мешавад. чунки тухмҳуҷайраи зан як хел аст. як намуд хромосома дорад, ягон хел тағйирот надорад. Тағйирот фақат дар сперматозоиди мард дида мешавад. фаъолтар будани сперматозоиде, ки дар таркибаш Y хромосома пешсаф аст, аз худованди бузург вобаста аст. аз ин рӯ, мардҳои муҳтарам, занҳоро ҳеҷ вақт барои духтар таваллуд кардан гунаҳгор накунед. ҳатто аз ҷиҳати исломӣ худованд барои бандаи дӯстдоштааш духтар метиҳад. умедворам, ки аз ҷиҳати тиббӣ ба шумо фаҳмода тавонистам, ки аз кӣ вобаста аст писар таваллуд шавад ё духтар. саломат бошед.